ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. Дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад ки ҳамеша аввалаш парвардигор, дуюм шумо сабаб мешавед ки мо чӣ қадар мардуми ниёзманд, мардуме ки дар ҳақиқатан бемор ҳастанд, камбағал ҳастанд, нодор ҳастанд, яъне ки ҳамон маблағе ки шумо аз таҳти дил барои хайри ҷория ба хотири қиёматон мекунед, ҳамея мо оварда мерасонем. Ё кадам картҳои хушон ҳастанд, алҳамдулиллоҳ. Шумо дида истоде ки мо чӣ хел кӯмак кардастем. Хуб, гап аз зиёд намекунем. Бародари исломӣ, ами хоҳари мо Фотима аста, яъне ки Фотима Зуҳроан. Мутаассифона ба қазои илоҳӣ ами Фотима бози модараш гав мезанад, чӣ касал дорад? Чи хоҳаҷон? Саратони хун, яъне ки касали раг мешавад. Саратон касали раг дар хун шай, дар сар шай, дар хун шай. Хулоса бози модараш ҳамаша гав мезанад. Мақсад чӣ гуфтаем бидум? Ба хотири худо мо инҷа алҳамдулиллоҳ волонтеро дорем, апое ки худмон дар Москва бошем, инҷа меоянд хайрое ки мекунанд, бародаре ки пинҳонӣ ҳастанд ё ки бародаре ки мақсад рушод мекунанд, мераванд запис мекунанд ва моро мепартонанд. Ба хотири худо мо ҳамун кӯмаки худмона мерасонем. Ба ҳамон хотир дӯстони азиз метунед хоҳиш мекунам аввалаш худованд ки дар ҳаққи хоҳарча дуогӯ бошед. Демаш ки битунед 1 рубл ё 10 рубл дар ҳаққаш партоед. Хадмет ки агар имконият надоред хатия би ҳамин видеоҳоро бигиред, илтимос дар истораи имо, WhatsApp ва Instagram се ки ҳастед. Ба хотири худо ҳамин мақсад видеоро паҳн кунед. Модарҷон гап занед. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон. Ман истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба духтари ман кӯмаки худро расонед, барои он ки духтари ман бемории саратони хун ба забони русӣ рак рави костного мозга ба диагнози острый лимфобластный лейкоз дорад, лейкемияи шадид на дараҷаи якум. Барои табобати ин ё барои ҷарроҳии ин ба мо хело маблағи калон дар кор, зиёда аз 2 миллион рубли русӣ, ки мо шароити ин хел пулро надорем. Илтимос бародарон ва хоҳарон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба ман каме ҳам бошад кӯмаки худро расонед. Хуб, дӯстони азиз, бо савол метиҳед ки падараш дар ҷаз. Алҳамдулиллоҳ падар дорад, лекин мутаассифона ба қазои илоҳӣ падараш мақсад маъюб ҳастай, имконияти шароити мақсад ҳамин корора надорад. Акри шарт нест ки мо ҳам падара дар камера нишон бидем, ба хотире ки маъюбай. Ина коғазот мақсад ҳама дар кумитаи балнисааш ҳастанд. Дар кумитаи балниса ҳама тарафа мақсад ҳаст. И ягон ҷои фанд фиребиш нест. Хулоса ки агар ки имконият боша, шароит боша, ба хотири Аллоҳ 1 рубл 10 рубл чӣ қадаре зудтон мерасад иншоаллоҳ. Ман ҳаминҷа рақамҳои Сбербанки бародари, яъне ки ҷураи шавҳари пара мемонам ки дар Москва рақамҳои телефонаш привязананд, рақамҳои Сбербанк ва рақамҳои Душанбе сити. хоҳар акад мед ки дами диспетча ки қариби ҳаминҷа биёи аз наздик мебинед ё ки ягон шароит боша кӯмакш мекунед. хеле хомӯшафи садна ҷавон сухан доред. Салому алайкум бародарои азиз, бародарои даст ба хайр. Подписчикои акаи Бобоҷон 88 бетараф набошен, ба ҳамин хоҳараки мо дастгирӣ кунед ки ҳамин ҷарроҳӣ шакна, тавоба чакна. Худованд хайртона қабул куна. Худованд ҳамаи шумо розӣ боша бародарои азиз. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. Хуб, дӯстони азиз, ба хотири Аллоҳ хоҳиш мекунам аз ҳар як кадамет ки ҳамин видеоро паҳн кунед, я лайк, шер, комментария ки ба ҳамин ҳеҷ чӣ муҳтиёҷ намешавад. Гуфтем акай Мансур ки на бензин мехӯрад, на газ мехӯрад. Ба ҳамон хотир ҳаракат кунед ки ҳамин видеоро паҳн кунед, беҳтар мешавад. Боқӣ дар амони худо. Ассалому алайкум.